Ассалому алайкум, тамошобинони канали Мамур Азия. Имрӯз 21 май. 1000 рубли русӣ баробар ба 136 сомонӣ. Навор кардем говҳои гусаладор, муқачҳои майда. Бисёр кас мепурсанд муқачҳои майдаро, бисёртар навор кардем ҳамин рӯз. Ғиноҷино гусалачҳои майда. Муқо барои бастан буқои калони фарбе, говҳои гусаладор. Наворро то охир тамошо кунед. Барои пешрафти канали мо яктаи лайк, агар канали мо ба шумо маъқул бошад, ба канали мо обуна шавед ва видеои моро тамошо кунед. Гусалаҳои пародни, зардаш ғуноҷина, имнаи кабутуш буқача. Буқачара 4200 мега, иша 3800. 8000 ҳар душа якҷоя мега, бозор ҳар душа якҷоя 6000 пурсидак мега. Ҳар душа якҷоя 6000 кардааст. Ба гуфти соҳибаш. Ғуноҷиншам пародаш созад. Гови гусаладори маҳаллӣ, гови сурх, гусалаш буқача. Ё сеюмзойда, ё чорумзой. Саҳару бега 5-6 литр шир доштааст. Нархша 10,5 ҳазор мега, бо савдо мешавад. Бозор ҳозирашта нарх кардагӣ нест. Ҳоли нав даромадагиам. Нав зоидагиай. Нофои гусолаш ғалтидагӣ нест. Бо ҳоли фарбияк шида истодагиай. Гови Галштейн 703 кило бромад. 703 кило бромад. Ҳозир нархша мефаҳмем. Чорсаду ҳабдаҳ кило бромадиш, не ки савдо нашида. Галштейнам савдо шидагӣ набудааст, фурӯшӣ буда. 30 000 мега Галштейн. Аспи нари 4 сола 14 000 нархаш савдо мешавад. То 9 ҳазора бозор карда иста мега. 14 000 боз савдо дорам. Ҳозир рақамаша мепурсем, агар бития мемонам. Буқои калон, буқо барои бастан, буқои Рустам. Ҳар чорша якҷоя 41 500 карда иста мега. Ҳар чорша якҷоя. Ин буқои Рустам ай. Ҳозир буқои акаи Азизбека мегирем. Дуташ 11 савдо мешавад. 11 савдо мешавад. Най зарча 9,5 ҳазор карда иста, озирашта дудагӣ нест. Ҳоли савдо рафта иста. Азизбек савдо қиляпти. Айнош 9,5 ҳазориян савдо мешаванд бо. Ин майдаш дига нарх не, дуташ 9,5 ҳазорӣ бо савдо мешавад. Анаи буқаи гибридай. Сементал қати швед гибрид будааст, 12 000 нархиш савдо мешавад. 8 моҳа буқачай мега, 8 моҳа. 12 000 бо савдо мешавад. Бачам буқачай. Най Бухора ай пешошон тамошо кунем она. Барои бастан беҳтаринай. Буқаи тарғел. Буқаи калони фарбиҳай 20 ҳазор нархаш савдо мешавад. 16 ҳазор кардаиста. 16 ҳазор кардаиста, додагӣ нест. Кило баркаш 42 соҳибаш гуфтааст. 42 41 соҳибаш гуфта, вайда ба фикрам ки харидор нест. 42 сомонӣ. Хеле бетарозу 16 ҳазор кардаиста ҳозирашта. Додагӣ нест. Онам буқаи парода. Миёндароз буқаи хароб барои бастан сӯза. Қадаш пасттар айнеки. 7,5 ҳазор нархаш савдо мешавад. Ин дуташ 6700 савдо мешавад. Наи пароднера 6,5 ҳазор бозор кардааст. 6,5 такадага додагӣ нест ҳоле. Инош ҳоле нарх накардааст. Мана дута буқа, якта зард, якта сиёҳ. 5,5 ҳазория савдо мешаванд. 4,5 ҳазори бозор пурсидаистай мегӯяд. Молои наи акам. Дута буқа савдо шудаистай. 11,5 ҳазор ҳар душа якҷоя пурсидаистай. 11,5 ҳазор ҳар душа якҷоя як кас кардааст. Лекин бо савдош гашта. Нагирифта рафтааст. Савдо шудаистай онаи буқача, буқачаи сиёҳ. Пародашам хушрӯ. 5 ҳазор пурсидаистай, ҳозирашта додагӣ нест. 5 ҳазор. Буқача 3600 савдо мешавад. Бозор нарх кардагӣ нест ҳозирашта. Дута буқачаи сиёҳ 4,5 ҳазорӣ савдо мешавад. Пародошон хуб аст. 4,5 ҳазорӣ мега савдо мешавад. Бозор баланди баландаш 4 ҳазорӣ пурсидаиста. Ай вайда камтарам пурсидаиста. Ай се поёнам пурсидагиҳо ҳаст. Ай 4 поён. Ай се поён не, ай 4 поён. 38, 39 пурсидагиҳо ҳам ҳаст. Буқачаи арзон. Ки пародашам чени ҳамин нархша. 4 ҳазор кабуд буқа, инаиш гуноҷин 3 ҳазор савдо мешавад. Бу нечи қилди? 3000 qilyapti. 3000. Ира 3 ҳазор бозор пурсидааст. Ҳозирашта надода истам мега 3 ҳазорда. Чӯпон унаи бача. Qaytyapti, keldimi? Сета буқача. Нархҳои буқачаро амрӯз бисёртар гирифтаистем. 4 ҳазорӣ меган савдо мешавад. Бозор 3500 кардаиста меган. Сета буқача. Бачаҳои сӯзан. Як буқача, як гуноҷин савдо шид. Ҳардуш якҷоя 5800 наи буқачаҳа. Зард гуноҷин мана. Ҳардуш якҷоя 5800 савдо шудааст. Дута буқачаҳои майда майда, не сиёҳаш 4,5 ҳазор будааст. И сафедаш 4 ҳазор савдо мешавад. Ира 4 ҳазор кардаиста мега соҳибаш. Сиёҳ агар рост бошад. Фикри ман кардагӣ нест 4 ҳазор. Барои болельщикҳои асп на тои қариби 3 сола будааст. Қариби 3 сола будааст, ай 2 сола гузаштагӣ ай мега. Нархаш 8 ҳазор боз савдо мешавад. Ҳозир даромада ҳозирашта бозор нарх кардагӣ нест. Барои балишкои байтал. Байтале ки ёш ҳоли ягонта зоидагӣ нест. Мана фарб як чапонай. 12 000 мега нарша савдо мешава. Аспи ҳами дӯстия 20 солагӣ. Бозор ҳозирашта нарх кардагӣ нест. Ҳозир омад. Дута қушқурча савдо шуд. 1125. 1125 савдо шуд. Ятш мода будааст. 1125 сомонӣ. Қучқорои шишак. 2 сола, қариби 2 сола, 2 сола гузаштагӣ. Қучқорои шишак. 2500 мега савдо мешавад. 2200 фурӯхту мега ядуташа. Молои гаравти ман 1700 хушқурчаҳо савдо мешаванд. Иншолло ҳам қурбонидаам тайёр мешаванд, хушр мегарданд. Онаи бача нигаҳ мекунад. 1500 метем мега. 1500. Иношам ҳамун нарх. Молои гаравтӣ 1700 савдо мешаванд. Ҳамаш қишқор. Инода шир дар. Най додар нигаҳ мекунам. Ходай ҳамеяд. Қушқорчаҳои айлоқ омадааст. 1600 меган савдо мешавад. Думбараг. 1600. 1300, 1200, 1250 фурӯхтеста. Инош 1400 ай майдааш. Инош ҳам тамошо кунед. Қушқорои калони фарбе 3000 сомонӣ меган савдо мешавадаиш вабши девона будаш. 3000 савдо мешавад, 2,5 бозор кардаиста. Қушқорои шишакам 5 сола гузаштагӣ. Калонтарин, фарбетарин қушқорои бозор савдо шудааст. Ҳардуш якҷоя. 3,5 7000 ҳардуш якҷоя савдо шудааст. Пашмша дарозаю, неки фарбегишам сӯзад, ҳам калонай. 7000 ҳардуш якҷоя савдо шудааст. Савдо шид буқача барои бастан. 6600 сомонӣ савдо шудааст. 6600. Гоҳи гусаладори маҳаллӣ савдо шид 9000 сомонӣ. Гусолаш мода, саҳар бега 5-6 литр шир. 9000 сомонида савдо шид. Ё дуюм, ё сеюм зоида.